дар ҷаҳон камай ҳодисаҳое ки дар натиҷаи рух додани уно кишвар маҷбур мешавад ки моддаҳои қонуна иваз кунад. Лекин чунин ҳолатҳо ҳаст ва ин ҳодиса яке аз чунин ҳолатҳо аст. Ҳамада ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз душанбе, яъне ки видео аз рубрикаи криминални расследованияҳо. видеое ки имрӯз тамошо мекунем албатта ки дохил мешавад дар ин рубрика, лекин майра мехостум ки дар премиум канал бурорум. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки бештар фикр талаб мекунад, бештар мантиқ талаб мекунад. Ин маъно ӯ надорад ки дар YouTube канал нестанд чунин одамое ки чунин видеоҳода шавқу завқ дошта бошанд, яъне ки бозпурсия ҷолибай, хеле ҳам интересная, но як чиша фаҳмидан дар корае ки чизҳое ки ҳамин қадар ба ақл шава, чизҳое ки ҳамин қадар мозг талаб кунад, ҳамин қадар талаботаш дар ин чиз камай. Иш барои ҳамагон понятно. Всё равно дар канали ман ҳаст, хеле одам тамошо мекунанд. Умедворум ки дар канал, дар YouTube каналам бошад чунин одамое ки чунин чизҳоро бипазиранд. Хай нигоҳ мекунем ай реаксия, агар ки соз боша, баъдан бо дар ҳамин рубрика ҳам чунин видеоҳоро ба мисли допросо ҳам меброрем. Агар ки набоша, бинем ки мисол в общем нигоҳ мекунем натиҷаро. Агар ки баъдан кам боша, баъд дар веб канали хелиёро меброрем. Ана шоти веб канал албатта ки ҳоло намедонед шумо ва даракдор мешен аз Telegram канал. Ссилкаи Telegram канал дар якум комментария закрепить дегияй. Ҳамчунин одамое ки бештари вақти худшон дар тамошои варзиш мегзаронанд, шумо метавонед ки вақтона дар шуғли дӯстдоштатон ба фоида бигзаронед ва ҳамчунин бидроед Telegram канал ба наздикӣ дар бораи премиум каналам даракдор мешен ва ҳам бисёр хабару чизое ки дар YouTube намебарояд ё ки дер мебарояд дар Telegram ҳаст. Яъне ки агар дар YouTube ман ҳар рӯз видео кунам, дар Telegram мумкин ки дар як рӯз чанд бор публикатсия шавад. Тамошо мекунем ин чизи муҳима ва оғоз мекунем видеои ҷолиба. доруе ки дар дасти ман мебинед, Uzmax استثماری Турсия оригинал қадди шуморо аз 3 то 12 сантиметр баланд мекунад. ҳамчунин метавонад дохунҳои шуморо бақувват кунад, дандонҳои шуморо бақувват кунад ва ҳамчунин устухонҳои шуморо пурқувват кунад. спрей депилятсия барои нобуд кардани мӯйҳои нолозим бе истифода бурдани ягон теғ ва равғани мурча бошад, барои ҳамешагии решаи мӯйҳои нолозимро қоқ мекунад. агар мехоҳед шумо заказ кунед, дар WhatsApp мо нависед. чой пойтона ҳамаро абнавид кунен. видео ҷолиб мешавад. лайка фаромӯш накунед. кстати, сархат каме шиносоӣ бо шахсое ки дар бораашон гап мезанем. оғоз мекунем аз соли 2006. миёни як ошиқманшақ ки дӯстдухтар Хезер Куан ва дӯстписар боша Райан Уоллер. дар он вақт Хезер 17 сол дошт. мактаби миёнаро хатм карда фикр мекард дар бораи дохил шудан ба донишгоҳ. Райан боша аллакай дар он вақт хатм кардаги буд ҳамон донишгоҳеро ки дӯстдухтараш Хезер мехоҳад дохил шавад. уно иҷоранишин буданд дар шаҳре ки Дезерт Хилли, Аризона. 25 декабр ӯ бояд ки хонаи падари Райан меомаданд барои ҷашн гирифтани як ид. вақте ки ин таърихи рӯз фаро мераса, инди ҷавон дар хонаи падари Райан пайдо намешаванд. падари Райан мехоҳад ки ба ӯ занг занад, то ки бохабар шавад чӣ сабаби ҳузур надоштани ӯ бошидагӣ. ҳаракатҳои алоқа баромадани падари Райан бенатиҷа буд. бале, ин кор нигарон мекунад падари Райанна, чунки Райан чунин хислат надошт. дар амрико ҳамин хел кор астае бо номи welfare check, яъне ки пулис равона мешавад ба хонаи ягон шахс барои тафтиш кардан. мисол мегирем, шумо дар ягон шаҳр қарор дорен, ягон хешованд нестае ба хонаи писари шумо баравад тафтиш кунад, ё ин ки хитон дури баден, шумо метавонед ки ба пулис занг занед ва дархост кунед ки рафта бохабар шавад. яъне ки ягон ҷиноят не, просто занг мезанед ки рава хабар бигира ки барои чӣ, в общем хабаргирӣ баравад. аз пулис дархост мекунад ки ба хонае ки ӯ иҷора мешитанд рафта тафтиш кунад ки оё ҳолати ӯ хуб аст. баъде ки пулис ба суроғаи муайяншуда ҳозир мешаванд, ӯ як чизи ҷолиб мебинанд. дар аввал дари ӯро мекӯбанд, лекин ҳеҷ кас дара боз намекунад муддати хеле ҳам дароз. хона торик буд, аз ҳамин хотир тавассути тирезаам ягон чиза дар дохили хона дида намешуд. яке аз кормандони пулис файрод мекунад ки ин пулис аст, мо танҳо мехоҳем ки тафтиш кунем оё шумо хуб ҳастен. яъне ки шафаҳмондан дар корае ки дар ин давлатҳо пулис бе ордер дохили хона ягон шахс ё ин ки бе розигиш дохил шуданда ҳақ надорад. вақте ки пулис файрод мекунад, дар ҳамин замон дари хона кушода мешавад ва дар назди пулис ҳозир мешавад Райан. дар рӯи Райан як чанд захм дида мешид ва аз ҳамада муҳимаш
чашми чапиу буд. Райн дар назди полис рост ва хомӯш меиста. ҳамин гуна ба назар мерасид ки ягон ҷои номуайяна нигоҳ дорад, гарчанде ки ба тарафи ӯ менигарид. Дар рахти хоб духтара мебинанд ва албатта дар ҷа фаҳмида мешавад ки духтаре ки дар крават аст ин дӯст духтари Райнай, Хезер Куан. Ва полис аз Райн мепурсад: рӯи ту чокадай? Дар ҷавоб Райн мега: намедонам. Ман намедонам чашми ма чокадай. Полис дархост мекунад ки бо духтар наздик шаванд, то ки фаҳманд ки ӯ дар кадом ҳолат қарор дорад, ки дар ҷавоб Райн мега ки ӯ созай. Албатта ки чунин ҷавоб полиса қаноат карда наметавонад ва полис равона мешавад ба назди духтар ва во мебинанд ки Хезер дар болои крават хобай бо тир дар сар. Духтар нав мурдагӣ набуд, ками кам 2 рӯз буд ки олакай дар ин ҳолат қарор дошт. Албатта дар ин ҳолат Райн дастгир карда мешавад. Акнун дар ҳаминҷа сархати барнома ва шиносоӣ бо шахсое ки дар борашон гап мезанем ба поён расид ва оғоз мешавад ҷои гармии видео. Бин лайка фаромӯш кардагӣ набошӣ, чоя тафтиш кӣ, бин ягон кас халал нарасона ва ба диққат гӯш кӯ. Қайд кардан дар корае ки пеш аз оне ки Райн ба участкаи полис дохил мешавад, як чанд соати дигара дар мошини полис гузарондагиай. Ва ин гапҳоро бародаро ман хотиррасон мекунам, бефоида не. Барои ҳамин хотир мегӯм ки ҳар як калимаро ба диққат гӯш кунед. Чунки шумо бояд разобраться кунед ки дар рафти допрос ки чӣ кор шидагиай. Дуруст? Хоб, ба диққат гӯш кунед, анализировать кунед. Касе ки тез мефаҳма, бинависед дар комментария чӣ рух додааст ва вақти видеоро таймкод монед. Тақрибан соати 5 субҳ ура ба ҳуҷраи бозпурсӣ меоранд. Ҷавон ба мисли хича гумкардагӣ ба назар мерасид. Баъд як чанд дақиқа диққати ӯро ҷалб мекунад наручник, ки дар стол қарор дошт. Асосан дар бозпурсӣ мебанданд ҳамун шахсоеро ки фикр мекунанд хатарнок бошанд, лекин Райна чунин шахс намеҳисобанд. Аз ҳамин хотир дастҳои ба наручник маҳкам набуд. Лекин ҷолибиш оне астае ки ба кадом сабаби Райн худаш хича маҳкам мекунад. Давоми 5 дақиқаи дигар ӯ сарша дар болои стол монда ба мисли ба назар мерасид ки нолуш дорад. баъдан ӯ мехоҳад ки ин ҷоро тарк кунад, лекин наметавонад. албатта шумо медонед барои чӣ, барои хотире ки дасташ бастагӣ буд. Лекин ҷолибиш дар инҷа оне астае ки дастша худаш бастагӣ буд ва ӯ бояд ира медонист. Лекин мо чунин картинаро мебинем все равно. Баъдан кормандони полис ба ҳуҷра ворид мешаванд. Ба кадом сабаби номаълум пойҳои ӯро мехоҳанд ки сурат бигиранд ва ишам маълум нест ки барои чӣ хотир ӯ пой луч буд. Сурат гирифтани пойҳо 10 минут мекашад ва дар давоми ин кор ҷавон ҳамавақт мегӯяд ки мехоҳад хоб равад. Бо мегӯм бародаро, мумкин е ки ҳамин гапҳои ма сурат гирифтан 10 минут мекашад. Ин хеле гапҳо фикр кунед ки чӣ дар корай? Дар корай бародаро, ҳар як калимаро аҳамият дидем. Баъдан оғоз мешавад суҳбати корманди полис бо Райн ва суҳбат оғоз мекунанд аз саволҳои оддӣ ба мисли: номи ту чиай? Мактаби миёнаро кай хатм кардӣ? Донишгоҳа кай хатм кардӣ? Ва чунин саволҳои бефоидаву бемаъно. Баъди чӣ мегзаранд ба саволҳое ки акнун дахолат дошт ба худи ҳодисаи рухдода. Лекин аз аввали бозпурсӣ агар ки мо ба диққат тамошо кунем, чизе мушоҳида карда мешавад ки дар ҳамиҷа нитоай. Лекин ба полисе ки бозпурсиро гузарониста буд 40 дақиқа лозим мешавад ки ина фаҳма чӣ дар ҳамиҷа нитоай. аз шумо метавонед ин кора пеш аз полис фаҳмед? чӣ арӯз дорӣ? Не? ту мешиносӣ духтара бо номи Хезер? ту фамилияи Хезера медонӣ? фамилияи Хезер чие? намедонам, ҳамое ки ҳозир дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунад. мумкин, ман намедонам. номи ӯ Хезера, фамилияш чие?
ман намедонам ки ӯ чӣ фамилия истифода мебурд. Ман намедонам ки ӯ фамилияи ҳақиқиша истифода мебурд ё ин ки лақаб. Лақабаш чие? Мумкин е фамилияш боша. Кайман. Кайман? Чӣ хел навишта мешавад? Тавассути К ё ин ки тавассути С? К? Давом те. Ман намедонам. Хезар чанд солае? 16 ё 17. ӯ духтари сафедпӯстае? Бале. Чӣ хел шумо шиносидем бо Хезар? Ма ӯро медонам аз вақти мактаб. Шумо шиносен аз вақти мактаб? ӯ ба номи бренди мерафт. Намедонам. ӯ ба номи бренди мерафт? ӯ ҳамроҳи ман ба курси номи бренди мерафт. Фаҳмо. Шумо якҷоя ба дарси тиҷорат мерафтен? Фаҳмо. Бо рӯи ту чӣ шид? Ман намедонам. Як чанд дақиқа пеш ту ба офитсер гуфтӣ ки касе ба ту зарба зад. Ту ёд дорӣ ки тура зад? Ман намедонам. Фикр мекунам Хезар буд. Чӣ дар кораи Хезарда тура задан? Ман намедонам. ин ҳолати фавқулода буд. Ман ёдам буровардам барои чӣ. Кадом кори тасодуф? Фамилияи Хезар? Не, чӣ хеле ҳолати фавқулода буд? Хезар мара зад. Ба чӣ зад? Ба дасташ, дар чашм. Шумо ҷанг кардем? На чандон, не. На чандон? Не. Чӣ гап шид ки ӯ тура хел зарба зад? Ӯ мара тасодуф зад. ӯ Кристинаро кӯмак мекард. ӯ чӣ? ӯ Кристинаро кӯмак мекард муш қати. Ман намедонам. Кристина ки? ӯ дар диван буд. Кристина дар диван буд? Фамилияи Кристина чие? Ман намедонам. Намунди зоҳириш чӣ хеле? Ман ростиш намедонам. Ту намедонӣ? Не. Ба ростӣ намедонам. Ранги мӯш чӣ хеле? Каштанӣ. Дароз? Миёна. Кристина чанд солае? Мумкин 20. Ман намедонам. Ту Алишаро мешиносӣ? Ту Алишаро намешиносӣ? Не. ӯ дар хонаи ту зиндагӣ мекунад. Ту ҷавона бо номи Эрик мешиносӣ? Аҳа. Эрик чӣ фамилия дорад? ӯ мехост ба ман пардохт кунад. Грин чизиам хел. Фамилия оғоз мешавад бо Грин? Бале? Бале. Хуб, Эрик ҳоло дар куҷое? Ман намедонам. Ту рақами телефони ӯро дорӣ? Не, ростиш нест. Хуб, ту рақами телефони Хезара дорӣ? Ту намедонӣ? А рақами Кристинаро? Ту номери ягон каса надорӣ? Шаби гузашта чӣ шид? Ман намедонам. Ту намедонӣ? Ростиш намедонам. Танҳо мехоҳам хобрам. Хоб. Ту ёд дорӣ ки Хезар тура ба чашмат зарба зад? Ҳамин хел? Ман ёд надорам, барое ки ман ғалат дидам, ҳаракат кардам, хобрам. Фаҳмо. Ман ба ростиш намедонам ки дигарҳо чӣ кор карданд. Дар хона кӣ буд вақте ки ту хоб рафтӣ? Кристина ва Хезар. Кристина ва Хезар. Хуб. Кристина дар диван хоб буд? Хезар дар диван буд. Хезар дар диван хоб буд? Як дақиқа пеш ту гуфтӣ ки Кристина дар диван буд. Ман намедонам, ба ростиш намедонам. Ту намедонӣ? Рост мегум, намедонам. Ё ин ки намехоҳӣ гуфтан? Ба ростӣ намедонам, рост намедонам. Ман танҳо мехоҳам бубурам ва ховрам. Ёд дорӣ бинид чо кард? Ҳамин хел ба назар мерасад ки ӯро сахт ҷиқидагиянд. Ман намедонам. Ягон кас тура қапид? Ё ин ки ту қати ягон кас ҷанг дидӣ? Не, ман бояд бирам, ман бояд ховрам. Ман мондаям, бача. Тамом. Ман ягон кор накардам, ман мехоҳам ховрам. Ёд дорӣ ки бо чашми ту кор кай рух дод? Соати 1. Мумкин пештар, ман намедонам. Не намедонам.
ту арӯси Эрика мешиносӣ? бале. номаш чие? Хезер. Хезер арӯси Эрикае? Мгм. Алиша духтаре ки дар хонаи ту зиндагӣ мекунад. Ту ӯро мешиносӣ? ёддорӣ ки шаби гузашта соат чанд хона омад? На он қадар. Чо кадай? Ман танҳо пурсидистам. Намедонам. Ба ростиш намедонам. Хоб, ӯ гуфт ки шаби гузашта вақте ки ба хона баргашт, чашми ту ҳамин гуна буд. ёддорӣ ки ӯро кӣ роҳ дод ба хона? Фикр мекунам, бале. Ӯ вақт чашми ту задагӣ буд? И шаб рух дод баъд ёне ки ӯ баргашт. Тақрибан соат 2 шаб малакай хоб будам. яъне ки ӯ баргашт 2 шаб. Бале, ман намедонам айки ҷо. ҳамеша хонаи ту ҳамхел торикае? бале? Бале. хоб, Хезер ту мегӯӣ ки ӯ арӯси Эрикае? ё ин ки арӯси туае? Хезер? бале. Ай май. Хезер арӯси туае? хоб, Хезер шаби гузашта дар хонаи ту буд? хоб, Хезер ин корро бо ту кард? Чира? чашми тура? Ки ин корро бо ту кард? Алиша. акнун инро Алиша кардам? қасам мехӯрам. хоб, Ман дурӯғ намегӯм, қасам мехӯрам. чӣ дар кораи Алишада ин корро бо ту карданд? Чӣ дар кор намедонам. ту ба Алиша ғазабӣ шидӣ? Не, ман намедонам барояш. Мумкин ӯ ягон чӣ ёфта боша. чӣ ёфта ку? Ман намедонам. Ман намедонам мебача. Ман намедонам. Ман танҳо мехоҳам хобрам мебача. Тамом. Райан, Ҳа? Чӣ? дар хонаи ту духтари мурдае? Ӯ мурдагиай? бале. Хезер? ман намедонам. ман мехоҳам фаҳмам ки дар хонаи ту шаби гузашта чӣ рух дод? Духтар дар диван мурдагиай? ман намедонам ки ӯ дар диван буд ё ин ки не, лекин ӯ мурдагиае. Ҳамаи одамо омадан, Ричи ва падари ӯ ва ӯ аз лук паронданд. Мефаҳмед ман чӣ гуфтистам? бале. Мара ва ӯра, тамом. Хезер дар уҷа набуд. Эрик ҳам набуд. Дар уҷа ман будам ва Хезер. ту ва Хезер дар уҷа буден. чӣ рух дод баъдан? Ҳаминҷа тамом. Ричи бо ҳамроҳи падараш ҳаракат кардан аз пушт биёянд. Ричи ва падари ӯ? Ричи кияй? Ман намедонам. маълумае ки ту медонӣ, чунки ту номи ӯро медонӣ. Ӯ дар уҷа зиндагӣ мекард. ӯ ҳамсояи туай? Пеш буд. ӯ тура задан? Бале. акнун тура зад Ричи, на ин ки Хезер. Не, Ричи ва падари ӯ. Ричи ва падари ӯ тура задан? Бале. барои чӣ? барои мехостанд чизои худшона бигиранд. Намедонам барои чӣ. ва тиру найза доштанд? Аҳа. Ричи 2 тапонча дошт, лекин тир надоштанд. ту гуфтӣ ки найза ва лук доштанд. акнун боша револьвер доранд? Мас, тапонча доштанд. револьвер доштанд? Бале. чӣ шид баъдан? паронданд. ҳар дутона паронданд? Бале. ба куҷо паронданд? Мара дар чашмам паронданд. тура паронданд ба чашмат? ба фикрам ҳо. аз тапонча? Мумкин, ман намедонам мебача. баъдан чӣ шид? Ман намедонам. ту бисёр чиро намедонӣ, Райан. Намедонам ба ростӣ. ту Хезера парондӣ? шунавидам ки дар хонаи ту яроқи бисёрае. Не? ту медонӣ ки мо метавонем тафтиш кунем? Аҳа. намешавад ки рост ша бугӯй ки чӣ рух дод? ман туда бовар надорам. Ман ба ростӣ намедонам мебача. Ман медонистам ҳамаша ростша мегуфтам, қасам мехӯрам. намешавад ки рост ша бугӯй. Ричи бо ҳамроҳи падараш омад. Ман намедонам барои чӣ, ман намедонам.
ман намедонам барои чӣ, леки ӯ удушаёши захват кардан. Истифода бурдан аз найзаҳо ва ба ҳамин қадар даҳшатам аз сар гузарондам, ки ӯотро удушаёши захват кардан? Бале. Чӣ? Ман намедонам. Ба ростӣ ман намедонам, бача. Ту мегӯӣ, ки ӯотро беҳӯш кардан. Удушаёши захват чӣ? Ман намедонам. Хай фаҳмон. Майра атиш навидам. Фаҳмон, ки удушаёши захват чӣ? Ман ба ростӣ намедонам, бача. Ба ростиш не. Ба ростӣ намедонам. Хоб, ту гуфтӣ мара. Якамаш ки ту ба худ нестӣ. Ту лук дидӣ, найза дидӣ, тапонча ва дигар чизо. Ва гуфтӣ, ки ӯотро дар чашмат парондан. Дуруст? Ӯ ба чашми ту парондан аз тапонча. Бале. Маҳз. И тапончаи пневматӣ буд? Ле, и тапончаи ҳаққонӣ буд. Револьвер. Агар ки ӯ дар чашми ту аз тапонча мепарондан, ту ҳоло қатима гап намезадӣ. Шумо як ҷо медонед? Барои он хотире, ки ту мемурдӣ. Ман ҳамин хел фикр мекардам, бача, ва ба ростӣ намедонам. Фаҳмо. Ман дар асл намедонам. Ман танҳо мехоҳам хоб равам. Ту хобравӣ намеравӣ. Мефаҳмӣ? ин кор намешавад. Агар ин чӣ кор ман бояд бикунам, бигӯед мара? Якамаш, ки аз курсии ман пота бигӣ. А дуюмаш, бо Хезар чӣ шуд? Ман намедонам, ба ростӣ. Ту гуфтӣ, ки Ричи ва падари ӯ Хезара парондан. Бале. ӯ дигар ярохоро истифода накардан, бо ҳамин омадан? Бале. Аз куҷо омадан ӯ? ӯ ба зурӣ ба хона даромадан? Аз пушт. Аз пушт? Ба дари ту ворид шудан ё ин ки ба дари дигар? Дари пушт. Аз дари пушти ошхона? Чӣ дар кор буд дар вақти Рождество омадани ӯ? Ман намедонам. ӯ маҷбур ба хона даромадан ё ин ки худ равшон додӣ? Ман ӯро дарш накушодам. Чӣ рух дод баъдан? ӯ дар хона тирпаронӣ кардан. Аз тапонча? Хуб, баъдан чӣ шуд? Ҳичӣ. Чӣ рух дод бо Хезар? Хезара парондан. Ба куҷош парондан? Дар рӯш як бор. Дар рӯш парондан? Ту чанд қадар дур будӣ аз ӯ вақте ки ба рӯи ӯ парондан? Ин баъди оне буд, ки маро парондан. Ман ягон чӣ нашнавидам. Якум тура парондан? Чӣ рух дод? Ту афтидӣ ба замин? Бале, ман ҳаракат кардам бихезам, лекин натонистам. Баъдан ӯро парондан? Ва ту чӣ кор кардӣ? Ҳичӣ. Ту ба рақами 911 занг задӣ? Не. Ту тафтиш кардӣ, ки ӯ зинда ё ин ки не? ӯ ором хоб буд, ман гузоштамаш, ки хоб рава. Ӯро дар рӯш парондан ва ту гузоштӣ, ки ӯ хоб рава? Бале. Ин логична нест, Райан. Ман медонам, ман намехостам, мутаассифам. Ман намедонистам, ки ӯ мембира. Барое ки марам паронда будам. Ман метонистам бимбирам. И ҳозир ӯ вақт не. Ман намедонам. Ту ҳоло гуфтаистӣ, ки тура парондан? Бале. Ба чашмат? Бале. Аз тапонча? Бале. Фаҳмон. Ту дидӣ, ки Ричи ва падари ӯ ӯро парондан? Ман иҷоша надидам. Иҷоша надидӣ? ӯотро якум парондан? Хоб. ӯ таги адёлай? Хезар? Ман савол додаистам. ӯ таги адёлай? Ман намедонам. Ту гуфтӣ, ки ӯ дар ҳуҷраи меҳмонияй? Бале, буд. Ёд дорӣ вақте ки Ричи бо ҳамроҳи падараш омадан? Тақрибан 2 шаб. Не, соат 2 шаб ту дар ин ҷа будӣ? Ман намедонам ӯ кай омадан, ба ростиш намедонам. Ту Эшлиро мешиносӣ? ӯ ҳамсояи туай? Дуруст? Не. ӯ дар ҳуҷраи дигарай? Не. Не? Агар не дар куҷоай? Духтари ӯ. Духтари кӣ? Духтари отаи Ричи. Эшли? Аҳа. Духтари падари Ричи. Духтари падари Ричи и Эшлиай? Қасам мехӯрам, ман намедонам. Ман танҳо мехоҳам хона бирам, хоб равам. Ман намедонам. ӯ ба хона баргашт соати 9:30. Ту дара кушодӣ. Ва ту ҳамин хел намуд доштӣ соати 9:30 дар Рождество. Эшли?
эшли ба хона баргашт ва ту дари ӯро кушодӣ. Фаҳмо. Ман ёд надорам, намедонам. По таҳт курсии ма бигӣ. Ман намедонам, бача. Ман намедонам, бача. Райан, рост шуда ма бигӯ, барои хотире ки дар историяи ту ягон маъно нест. Ман ҳаракат кардаистам, намедонам. Чиз дар кора пурсе, ман ростша мегӯм. Ман ҳаракат кардаистам, лекин ту ба рост ягон хел наздик нашудаӣ. Биё, пурс. Бо ту Хезр шаби гузашта чӣ рух дод? Падари ӯ омад ва дар хона тирпаронӣ кард. Ва паронд ӯро. Падари ӯ, Ричи ва падари ӯ ё ин ки бародари ӯ? Бале, падари ӯ. Падари ӯ ӯро паронд. Хоб. Ва баъдан рафт. Ва ту чӣ кор кардӣ? Ман ҳаракат кардам бо хобрам. Баъди оне ки туро дар чашмат паронданд. Ту занг назадӣ ба рақами 911? Не. Чӣ ба ту ба рақами 911 занг назадӣ? Барое ки ман мехостам хобрам, тамом. Ту дидӣ чӣ хел Ричи ва падари ӯ арӯси туро паронданд ва ту ҳам ту хости хоб равӣ? Ман намедонам, ба ростӣ намедонам. Райан, маро нигоҳ. Райан. Бале, ман намедонам. Барои чӣ ту Хезра парондӣ, Райан? Ман напарондам Хезра, ӯро бародараш паронд як бор, қасам мехӯрам. Ричи. Бале. Ричи паронд хоҳари раднои худша. Бале, ман қасам мехӯрам. Бишин. Ман наистам. Туро дар чашмат паронданд? Бале. Тамом. Поот аз стол гир. Пои ма дард кардаистам, ман намедонам барои чӣ. Бигир аз столи ма. Биё бинӣ табинам. Пота фурор. Пота фурор. Пештар хам шав. Сарам дард дорад. Хоб. Ман ба наздикӣ бармегардам. Райан, ман мутахассисоро занг задам, то ки туро тафтиш кунанд. Ӯ туро ба беморхона мебаранд. Беморхона мебаранд? Бале, мо туро беморхона мебарем. Чӣ ба? Агар ки ба рӯи ту ва рафтори ту нигоҳ кунем, ин ягон хел мантиқ надорад. Мо танҳо мехоҳем фаҳмем ки ту дурустӣ. Ман бояд хобрам, бача. Гап дар ҳамие ки агар ки ту травмаи сар дошта бошӣ, ту дар хоб кардан мумкин нест. Шин. Мо дар ҳаминҷа интизор мешем мутахассисоро. Ричи кие? Ричи? Ва падари ӯ. Ӯ аввал дар оҷа зиндагӣ мекард. Фамилияш чие? Ҳатто намедонам. Намедонам. Ту ёд надорӣ кай туро паронданд? Фикр мекунам маро як бор паронданд дар чашмам. Баъдан ту хости хоб равӣ? хоб. Ту ба ҷойгоҳи хоб баргаштӣ? Баъди тирпаронӣ? Шумо бо Хезр атнашин доштен? Баъди тирпаронӣ? Не. Баъди тирпаронӣ не, пеш аз тирпаронӣ. Да. Ӯ дӯстдухтари ту буд? Бале. Ба мисли ҳама хел, на он қадар. Чӣ дар кораи Ричида ва падари ӯда ки туро ва баъдан ӯро бипаронанд? Ягон маъно надорад. Ву омадан ва оғоз кардан ба тирпаронӣ тарафи ҳама. Намедонам чӣ ба. Ман ба ростиш намедонам. Хоб, Ричи бародари Хезрае? Не. Ту гуфтӣ ки падари Хезр буд. И падари Хезр буд ё ин ки и Ричи ва падари ӯ буд? Ричи ва падари ӯ, Хезр дар ҷо хоб алоқа надорад. Хезр аз оилаи Ричи ӯ падари ӯ нест. Ричи бо ҳамроҳи ту кай зиндагӣ кардагиа? Намедонам, тақрибан 1 ҳафта. Кай? Намедонам.
ҳафта 2 ҳафта 1 моҳ пеш мумкин мутахассисо тира тафтиш мекунанд ва мумкин ки тира ба беморхона баранд. хуб ту маро мефаҳмӣ? бале хуб во тира нигоҳ мекунанд. хуб ҳамин ҷо интизор шав. яъне ки натиҷаи ин кор агар ту ҳамин қадара фаҳмида бошед дар комментария бинависед чӣ фаҳмидин ва касе ки нафаҳмида боша ҳамин хеле аст ки шуморо ҳам ғазабӣ мекунад ва ҳам дилтон хеле ҳам сахт месӯзад. офитсерда 40 дақиқа лозим мешавад ки фаҳма ки захмое ки дар рӯи Ричардан ҳамин қадар метавонанд ҷиддӣ бошанд ки ӯ фикроша гум мекунад ва наметавонад фаҳма ки чӣ рух додагиа ва гапҳое ки Ричард гуфт ино реални буданд. дар аслам ура парондагӣ буданд. лекин даҳшаташ оне ҳастае ки чӣ хеле ки ҳоло шумо мегӯед ки ҳо гуфтагӣ буд ки дар чашмаш парондагиян дурустае ки парондагиян иш як тараф 4 сурохи тир меёванд дар сараш 4 та якта не. яъне ки Ричард ягон ҷиноят кардагӣ нест ва мисли Хезер ҷабрдида буд, лекин дар муқоиса аз Хезер и зинда мемонад. акнун гап мезанем ки чӣ рух додагиа. 23 декабр 2 рӯз пеш аз оне ки пулис ба хонаи Ричард ва дӯстдухтари ӯ равона мешавад, ду шахс Ричи Карвери 23 сола ва падари ӯ Ларри Карвер ба хонаи Райан мераванд. ва акнун фаҳмидем ки Райан дар бораи кадом падар писар гап зада иста буд, гарчанде ки ин қадар сараш осеб дошт. якчанд муддат дар як хона Ричи зиндагӣ мекард бо Райан Хезер, яъне ки як ҳуҷрара иҷора гирифтагӣ буд аз ҳамун хона. лекин якчанд ҳафта пеш Ричи бо дӯстдухтари Райан, яъне ки Хезер муноқиша мекунад ки дар натиҷа Райан ӯро аз хона пеш мекунад. Ричи боша барои ин кор мехоҳад ки аз ин ҷуфт қасос бигирад ва 23 декабр бо ҳамроҳи падараш яроқо дар даст ба хонаи Райан меоянд. Райан тавассути тиреза ӯро мебинад, мехоҳад ки дара маҳкам кунад, лекин чӣ хеле ки мо шумо медонем ӯ яроқ доштанд ва во тарафи Райан якчанд тир холӣ мекунанд ва якташ дар бинии Райан мезанад ки аз ин тараф мезанад, аз дигар тараф мебарояд. чӣ хеле ки шумо мебинед сурохи дар биниша. ин якум тир. тири баъдӣ дар чашмаш мерасад. ин тир сабаб мешавад ки аз косахонаи сар якчанд порчаи устухонҳо парида ба мағзи сар мерасанд. тири баъдӣ дар пушти сараш мерасад. яъне ки ду сурох дар бинӣ, як сурох дар сар, як сурохи дигар дар пушт. обши 4 сурох мешавад ки дар натиҷа Райан ба пол меафтад. ҷинояткоро фикр мекунанд ки ӯ мурдагиа. бале дар ин ҳолат касе ки боша фикр мекунад ки ӯ мурдагиа, як тир дар пушти сар ва як тир дар чашм зинда мондан ғайриимкон аст. а тири дигар боша холӣ карда мешавад дар сари Хезер. ин дафъар боша барои марг як тир басанда мешавад. ҷинояткоро якчанд чизҳои қиматбаҳоро аз хона гирифта ғайб мезананд. ҳисобида мешавад ки Хезер дар ҳол мурдагиа. Райан боша як чанд соат беҳуш мегзаронад. а баъди оне ки ба ҳуш меояд, ки набояд ба ҳуш меомад дар ин состояние, хай ҳамаша дасти Аллоҳ дай. баъди оне ки ба ҳуш меояд, намефаҳмад ки дар атроф чӣ рух дода истад. вақте ки Хезера дар диван мебинад, хиёл мекунад ки ӯ хоб аст ва худшам ба кровати хоб равона мешавад. рӯзи дигар бошад ба мисли як зомби аз ин тараф ба ин тарафи хона мегашт. албатта ки ӯ фаҳмида ва тасаввур карда наметавонист ки айни замон чӣ рух дода истад, бо ӯ чӣ рух додагиа ва пеш аз ин чӣ рух додагиа. албатта вақте ки полис ба ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд, дар аввал ӯ чӣ метавонанд фикр кунанд? бале Райан гунаҳгор ҳисоб мекунанд ва зарбаҳое ки дар рӯи ӯ мебинанд, полис хиёл мекунад ки ӯ ба даст овардагиа ин зарбаҳоро аз тарафи Хезер, вақте ки Хезера мехост бикуша. лекин даҳшат дар инҷа оне ҳастае ки инам ба мисли Хезер ҷабрдида буд. дар аввал ба ӯ ягон хел кӯмаки тиббӣ расонида намешавад. дарҳол ба мошин борш мекунанд, гунаҳгор гуфта ба бозпурсӣ меоранд. вақте ки ба идораи полис ворид мешаванд, 6 соат интизор мешавад то ки бозпурсиро оғоз кунанд. барои чӣ хотир ма дар аввал гапҳои беҳудара гуфтам ки чанд қадар як суратгирӣ 10 минут мекаша ҳамаира ва 6 соат дига интизор мешавад барои бозпурсӣ. барои чӣ хотир ман ин гапҳоро гуфтаистам ва гуфтам ки аҳамият ден? барои он хотире ки барои ин ҷавон ҳар як дақиқа муҳим буд, чунки шумо медонед ки дар сари ӯ чӣ рух дода иста буд. баъди 6 соат дар мошин дар интизории бозпурсӣ, Райан 2 соати дига дар допрос мегзаронад. дар натиҷа ба ҳисоби умумӣ аз вақте ки Райна дарёфт мекунанд ва то вақте рай мефаҳманд ки ӯ ҳолаташ бадай ва ба бемористон мебаранша 8 соат мегзарад, ки 8 соата дар мошин ва боқимондаша дар отделенияи полис мегзаронад. мутаассифона вақте ки ӯро ба беморхона меоранд, хеле ҳам дер шидагӣ буд ки духтуро ҳарди чашмоша ва як қисми мағзи сарша удалид мекунанд. ӯ тамоман инвалид мешавад ва маҷбур мешавад ки
ба назди волидайн баргарда ва бо ҳамроҳии волидайн зиндагӣ мекард то вақти маргша, яъне ки баъди ҳамин ҳолат 10 сол пас мемира. падари ӯ хеле ҳам ғазабӣ буд нисбат ба пулисҳо. Медонем барои чӣ? Барои он хотире ки экспертҳои тиббӣ мегӯянд ки агар ки 8 соат пеш ҷарроҳиро оғоз мекарданд, ҷавона имкон буд ки наҷот битиҳанд. Албатта ҳамаш дасти Аллоҳ дай, лекин имкон буд ки наҷоташ битиҳанд. Мега 8 соате ки Райан аз даст дод аз хотири беаҳамиятии пулисҳо, ки 6 соати 8 соатара дар мошин мегзаронад дар интизори бозпурсӣ ва 2 соат дигаша дар хиди бозпурсӣ. Ва ҳар дид ҷинояткора боша хеле ҳам зуд дарёфт мекунанд. Барои чӣ? Хотире ки ӯ пинҳонам намешиданд. Барои чӣ? Барои он хотире ки 100% бовар доштанд ки киштагиян, ягон шоҳид мондагӣ нестанд. Ричира 1 умра ҳабс мекунанд. Дар бораи дуюм ҷинояткор боша, яъне ки падараш, ҳамсари ӯ мегӯяд ки ӯ қоил шидагиай дар бораи куштори Ричи ва Хезер. Лекин вақте ки кор ба суд мегзара, ҳамсари ӯ аз суханҳои худаш даст мекашад. Албатта ки мувофиқи қонун ӯ метавонад чунин кора карда, чунки Ларри ҳамсарша. Лекин чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, барои иваз кардани моддаи қонун баъдан дигар қонун пешбинӣ карда мешавад бо номи Хезер. Яъне ки қонуне ки номша Хезер мемонанд маън мекунад онеро ки ҳамсаро наметавонанд паказани бутанд зидди якдигариш. Яъне ки мувофиқ қонун метавонад ки ҳамсари қотил паказани натан нисбати шавҳараш, ва ин қонуне ки пешбинӣ мекунанд ин кора маън мекунад, яъне ки ӯ маҷбура ки паказани бутанд. Дар натиҷа Ларри Карвинам соли 2011 ба мисли писараш 1 умра ҳабс карда мешавад. Фикри ҳақиқатонро дар комментария бинависен. Оиди ин видео лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен ва дар болои экрани шумо ссилкаҳои лозима, касе ки блогер шидан мехоҳад, курс ма кушодагиам, ҳамаша нишон додагиам, метавонем бидуроен бо бештар дар бораш маълумот бигирен ва тамошо кардани ду видеои пешинарам фаромӯш накунен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.